Ассалому алайкум дӯстон, азизон, бинандаҳо, азизони дил. Имрӯз мо боз тасмим гирифтем табрикоти онлайнии навбатиро аз шаҳри Самарқанди қандбанд ба мусофират ба шаҳри Исроил равон кунем, ки яке аз он бонувон, модарони азиз барои хушбахту фаровон зиндагӣ кардани фарзандони азизашон дар мусофират ҳастанд. Имрӯз Шаҳнозоитиро дар рӯзи хурсандиашон, дар рӯзи зодрӯзашон табрик мегӯем. Албатта эҳсосот пешкаши шумо мешавад. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Шаҳнозоити шумо ме? Зодрӯзатон муборак шавад. Имрӯз шумоя онлайн табрик кардем. Аз Самарқанд истода гуфтем, ҳам падару ҳам модар, модари меҳрабон имрӯз зодрӯз доранд. Рӯзи таваллудашон ҳаст. Бисёр дӯст медорам шуна. Ва якта ёбед кани аноми ки табрик кардани мо шумоя? Аз номи он инсон ки шумоон ба наздикӣ боз қалинтар мешавед, он ба наздикӣ шумоон бо як оилаи калон шуда, як риштаи илоҳиро пайваст карда истодагиетон. Албатта аз номи Аминоитӣ, аз номи Зиёдахола, аз номи Келинпошо Таҳминабону ва албатта аз номи фарзанди азизатон, аз номи Нуриддинҷон шумоя табрик мегӯем. Мо ҳамроҳи Аминоитӣ суҳбат кардем. Шаҳнозоитӣ, ҳамроҳи Аминоитӣ суҳбат кардем. Қариб як ҳафта боз тайёрӣ мебинам. Гуфтам, чӣ гуфта табрик кунам? Гуфтанд, мо он як риштаи худодода якҷоя пайваст карда истодаем. Будагашон ба шукр. Он кас ҳам хел инсон ки ҳам падар, ҳам модар шуда, фарзанди худашона калон кайсем. Мана мусофирӣ ба чанд солҳо бозам мусофир шуда гаштем. Худованд дар паноҳаш нигаҳ дорад. Ман фахр мекунам ан хел инсон ки мо якҷоя худо шуда истодагомоба. Худованд бахту камоли фарзандон мояд тияду ана ҳамин Нуриддинҷон ки Таҳминабону серфарзанд шавану мо онаҷонҳо шуда сари гавҳораҳошон нишаста аллаҳо хондан насиб кунад гуфта шумоя табрик карданд. Ва соқ саломат бияну сари фарзандошон ба фақат соябон шуда гарданд. Ниятҳои тамоми нека бароятон расонданд. Шумо ҳамчун зан модар ҳастед. Албатта Шаҳнозоитӣ, барои шумо чӣ қадар сухан гӯем кам аст, ки модар ҳам хел инсон будааст. Мана аз худи шумо қиёс кунем, мана барои фарзандон қариб 3 сол зиёд аст, ки аз шаҳри худ, аз ватан, аз модар, аз тамоми наздикон, аз тӯю маъракаҳо дур гашта барои фарзандои хурсанд кардан хизмат карда истодед. Худованд аз ин ҳам зиёдташа шумо ба насиб кунад. Барои модар мегӯянд, ки модар, ту шеъри беҳтарини ман, ту атри ёсамини ман, ту моҳи нозанини ман, худоги дар замини ман. Аё модар, фидоят ман, аё модар, фидоят ман, бимирам ман барои ту, наояд кас ба ҷои ту. Ҳама дунё намеарзад ба гарди хоки пои ту. Аё модар, фидоят ман. Фидои қадамҳои шумо шавем. Соқ саломат биеду тоётон ба хизмат кардан, шумо боз боз табрик кардан. Ҳоҷиёна шуда беду мо ҳоҷиёна зиёрати умра муборак шавад гуфтан насиб кунад. Албатта ин табрикоти онлайн аст. Тӯҳфаҳо мо аз шумо қарз, худо хоҳад биёед агар пешкаш мекунем, гулгулдастаҳоро пешкаши қадамҳоятон мекунем. Раҳмати калон, раҳмат. Раҳмат шумо. Саломат бошед. Нестам да баё? Не. Пешатон ба. Не, ман худамо алоҳида. Просто вай кардам. Хайр, шумо баям раҳмати калон. Ман неожиданно передать кунед. Вообще ма якдам вай шуда мондам, ман хочу просто бромдаги будам. Шок шудам, он каса поздравить шумо. Саломат гӯед, он кас ба раҳмати калон. Манам як сюрприз кардани будам, хай он кас ба намегӯем ҳолию. Потом ина сонитар вай мекунем. Ҳамин ба раҳмат шумоҳом баям поздравить кагитон баям. Саломат бошед. Ҳамешба раҳмати калон. Ин вайоя видеока вайка намешуд фурсонда шумо. Мушуд, мушуд. Ҳамаш запт шудааст. Худо хоҳад баъд аз 1 соат ё ним соат шумо ба муфурсонем ҳамаша. Ҳозир мо он Аминоитӣ ки суҳбат кардем, Шаҳнозоитӣ гуфтанд, ки бегонитар, ториктар ба телефон кунед. Ман гуфтам, не, апагои телефон кунем, ки настроениешон баланду зӯр шаваду фақат рӯзои нағз ба ҳамчунин хушу хурсанд гаштан насиб кунад гуфта шумо табрик кайсед. Раҳмати калон. Ман якдан ункаса передать кунед ва якдан шок шудам. Ункаса поздравите шумо, хачаб гапзагӣ будему. Барбарам. Набошад, раҳмат шумоба, нағз монетон, бо может быть равем, агар вай мекунем шумона. Саломат Ман як бошед. сюрприз кардани. Саломат бошед. Майли, Рӯзои набошад, нағз бинед. Раҳмати калон. Майли, хайр. Саломат калон, раҳмат шумоба, саломат бошед шумо. Инак, азизон, ин будон табрикоти навбатӣ, ки пешкаши шумо кардем ва албатта ҳамроҳи шумоён ба ҳам дидем. Табрикотҳои онлайн дошта бошед аз Самарқанд ба тамоми рӯи дунё. Мо омода ҳастем ниятҳои неку самимонаи шуморо ба тамоми рӯи дунё расонем. Фақат ният кунед, орзу кунед, орзуҳо амалӣ мегардад, орзуҳои нек. Дар паноҳи Худованд бошед, худро эҳтиёт кунед, саломат бошед.